Ассалому алайкум, бародаро, шумо дар канали Таҷик на хайпе қарор дорем. Бародарои азиз, чӣ гуфтаниям, нашоти бизнеси дар криптовалюта чӣ хеле ки мебинед в дан момент асики ма кор кесай я асики на активный ванче ниё кунем бародаро. Дар як рӯз мисол ами 600 рубл 600-700 рубл тоза меёрам. Чӣ гуфтаниям, мисол ма дар Россияем, ма 500-600 сум суми свед мешавад рӯза, да? Ма чӣ гуфтаниям бародарое ки мисол дар Тоҷикистонем, ина нигоҳ кунед, бародарое ки дар Тоҷикистонем, мисол шумо метавонед ки чӣ бихарен, асик бихарен, ина дар Авито ҳасташ 60,000-70,000. И барои Москвара намешавад, барои Россияра камтар систай, да? Мақсад ки имсол кор мекунад, соли дигар вақти халвинг мешавад, шумо ягон сум кор карда наметавонед. Не ки барои Тоҷикистона мисол 1-2 соли дигар спокойно 20 сол я 5 сум кор мекунед. Барои чӣ сабаб ки дар Тоҷикистон ниё кунед бародаро, аппарати майнинг примерно 60,000 да? Миёви торговаться мекунӣ, чӣ мекунӣ 60,000 да, ина миёви бародаро, ниё кунед 60,000 агар ба шарти ки бизнес бигем, мисол ами 60,000 10 аппарат мегирӣ, 10 аппарат мегирӣ 600,000 да? Ниё кунед бародаро, дар як рӯз 300 рубл то 500 рубл меёрад, 300 рубл то 200 сум суми свед мешавад. Барое ки свед дар Тоҷикистон 2.5 рубл, ама дар Москва 6 рубл. Барои аму барои Тоҷикистона идеални варианте. Чӣ гуфтаниям бародаро, ниё кунед ами аппаратҳо 10 мехарӣ, не ки як чиро фаромӯш накунед ки барои Тоҷикистонда корбор ганда безебай, ё ки якта аппарати мисол 200,000-300,000 мегирӣ, мемонӣ тиха, ҳеҷ кара кор намегирӣ, ё ки мисол ина 10 ами мехарӣ, не ки ида свет бояд намбара гирён нашавад, да? Барои ҳамин бародаро обязательно шумо вақте ки истифода мебаред намхари аппаратура, мисол 10-12 ки бурдед, обязательно налоговый кунед, барое ки ин чиз важнее бародаро. Шумо дар як рӯз мисол 300 рубли тоза меёред, 10 бошад, шумо 3000 рубли тоза меёред. Шумо 3000 вақте ки тоза биёред, хатун бародаро, ҳисоб кунед ки мисол 3000 дар як рӯз барои Тоҷикистон мисол 350 сомон мешавад. 350 сомон и важнее, да? Мисол шумо агар 50 ё 100 сум шавад, мисол налог да ки биспоред, зато шумо безопасно чӣ мекунед, да? Ягон кас кордор намешавад. Ина ма просто ҳамин варианти зура ёфтам, нархи арзон қатӣ. Ниё кунед бародаро, медроем вақти антимайнерда медроем, ниё кунед 82 терахеш медроем, ин аст, ина 2.5 рубли ҳисоб кардам, примерно мисол агар 2.5 рубли бигирем, 187 рубл суми свед мешавад, 500 рубл мета мақсад. Барои аму нарх шози чиста рынок 73,000, агар айдис бигирӣ чӣ бигирӣ арзонтар мегирӣ. Чӣ гуфтаниям бародаро, ма дорам мисол аппарат сахт кардия, ина кор кесай, медроем, ина статистика, инаҷа мебироя, ина дар як 24 соата дахолиш иҷа мебироя, ина 0.00 биткоин мо медроем, ин ҳастай. Оз дар момент аппарат 105 терахеш, и фақат суми свети маро мебурад, да? Ма криптовалюта намехарам, сума мисол суми света метавонам ами криптовалютаро ма истифода мебарам. Чӣ гуфтаниям бародаро, ин варианти хубай, майнинг, биткоин сол ба сол қимат шидисай. Бози одамое ки холдинг мекунанд, марҳамат биткоинотона ҷамъ кунед. Баъд чӣ гуфтаниям бародаро, ина ма оз медорам айшотам. Бисёр одамон гуфтанд ки мисол криптовалюта, ма чанд қашид видео накардам, бахшиши зиёд. Оз медорам биткоиное ки ма добывать кардем в течение як моҳда, суми света ма хатм метавонам. Дар инҷа ма перевод мекунам $144. Хай не, $144 неву, где-то я 50% мекунем. 50% 0,0025. Ина бародаро, айҷа мо успешно перевод кардем $70. Медроем
Нёктем бародаро, боз нархи криптовалюта беҳтаринае. Шумо метавонед ки чӣ хеле ки мебинен ма иҷоза выбират кардагим ина криптовалютаи перспективни. Шумо метавонед ки бихарен, бо ҳастаи чанд криптовалютаи дигае ки мисол шумо метавонед ки бихарем. Барое ки ман харидагим, ман дар холодный кошелек шуморо периодически перевод мекунам, Binance доверия намекунам. Ози чӣ хеле дидесем бисёри чиёра проблемаҳо киса барои одамои Россияра. Мо одамои Россияем. Бароям мекунем бародаро. Ози дар момент криптовалютаи чира мехарем? Криптовалютаи мовр буда фикрам. Мовр ёктем бародаро. Чӣ хеле ки мебинен моҳои накопитие нист, чанд қарасагие. Мо чӣ кор мекунем? Ами мовр мисол где-то я мовр ба BTC выбирать мекунем. Мисол намекори намедрои мовр BTC, намедрои мовр BTC где-то 15% монда мехарем. Успешно. Боз нигоҳ мекунем ки пайдо шид ё не. Ина $11 да мовр. Дальше медроем чӣ криптовалюта нёкнем бародаро. Ада кардана сумми бланд мисол ози дар момент ай $3 ба 25 цент гардагие. Шумо яхтон ҳисоб расатнем бародаро. Агар ба шарте ки и приблизительно намиҷа биёя, мисол даже ним намиҷа биёя, ма 4 баробар фоида мебинам. Бароям чӣ кор мекунем? Камтар ада мехарем. Барои усредини ма ада дорум, бо мехарам биткоин хати ада биткоин примерно инам қадар да места. Мо метавонем мисол даже ордера метавонем ки лимит накунем, рыночный кунем, не ки бисёр одамон мегӯянд ки чӣ бояд рыночный истифода мебарӣ. Ман рости гапам хеле тупа мекунам. Агар шид шид, нашид таваккалш ба Худо. Так, давомаш нёкунем бародаро. реф криптовалютаи беҳтаринае, вале ира бояд Binance конкретно прокачка куна. Аҳамият битен чӣ хел як старти калон дода буд, оҳиста фуромад. Примерно агар намиҷа биёя 46 цент, не 46 цент мегум, 4.5 цент. Оз дар момент 0.1 цент. Барои ҳамун нархи беҳтаринае. 99% қариб фуромагия, даже зиёд 99.5. Барои ҳам чӣ кор мекунем? Медроем ку агар дошта боша реф BTC дора. Реф BTC надора. Барои ҳам чӣ кор мекунем бародаро? Вақти омад ки биткоина ба доллар баробар кунем. BTC USDT $46. Ждат накунем. Так. Ина рыночный мекунем. Вақти рыночный кади уже алишит. Так. Кишиде ки монитуема BTC USDT.
Так, нигоҳ кунем бародаро, фурӯхтем. Монетаи рефт бояд мегирифтем. Купит реф примерно Binance ай $10 зиёд фақат харида мешавад. Ирани аҳамият битен. Так, нигоҳ кунем бародаро, бисёр беҳад бисёр монетаҳоянд ки мисол нархи капекай. Барои он бародаро обязательно ози бихарен, биқапен дар дастон. Иншоаллоҳ камтар вақт мерава. Мебинӣ ки суми ништяк мезанед, барои ҳамон инвестировать кунед. Так, ай $3. Ина нигоҳ кунед чӣ қадр накопление рафтагиа жёстка. Барои ҳамон алгора чӣ кор мекунем? Усредница мекунем. Примерно биё қадар да бихарем. $21 да мехарем, $1 бисёртар мехарем. Так, бо фикр кесам мисол лайткоин камтар боша. Лайткоин ба қувватае дер мехезад. Зкеш қитум как вариант мешавад нигоҳ кунем. Барои чӣ? Барое ки қитум чӣ дорад? Ограниченный эмиссия дорад бародаро. Как вариант мо метавонем ки бигирем на долгий срок. Тамом бародаро, нигоҳ кунем. Так, ада кардана. Ада BTC. Так. Ина бародаро, аз покупка кардем. Буровардан накунед. Чӣ гуфтанем бародаро? Нашоти криптовалюта. Ҳамин чиз намаймада автоматически мондагия. Ма позиtsiyaро нахаридем. Процент мондагия да рӯз доход меёрад. Мисол прибыль за 30 дней $1 юмад. Дар қонисе ки намедонам чиза ҷиқидем ки автоматически стейкинга ҳамашон ғалтидан. Барои ҳам бародаро чӣ гуфтанем? Одамое ки мисол дар криптовалюта мегӯянд бизнес дигаву дигаш кори хуб мисол барои ки биткоин мисол ҷамъ накунед, нахарен, проблема накунед. Марҳамат ина бародаро, бетонед ки майнинг фирмавӣ кунед. Ма оз дар момент мисол шондам я аппарат кор кесай. Ма ба аппарата мисол барои прибыль не барои гармӣ мисол зимистон шавози зимистода хона понара гарм мекунад, суми свет наметам да. Ранги печкавори мешавад истифода бурдан. Барои ҳамон чӣ гуфтанем бародаро? Одамое ки мисол бизнес мегӯянд исуса, ина марҳамат метавонед ки барои Тоҷикистон ва барои Россияра шумо бояд вариантҳои бақувваттара нигоҳ кунед. Мисол Россияда уже суми свет наи нарх меғалта. Ман рости гап намедонам дар Тоҷикистон суми свет чанд сум, примерно 30 дирҳам гирифтам, не ки ба фикри ман 30 дирҳам нестай. Где-то примерно арзонтар да 2.5 дирҳам чанд қадар барои ҳамон 25 дирҳам мақсади ман ки 25 дирҳам ама 30 дирҳам гирифтам. 25 я 26 ям тария короче. Не ки свет бояд намбра. Дар Москва мисол 6 рубля суми свет. Нигоҳ кунед бародаро. Ман Москва наместам. Нигоҳ кунед мақсад ки ама истагиай Westminer MC++ 106 терахеш хати. Ин аз миём S+. Ама 106 хати примерно 104 мегирем. Нархш ози 100,000 мо где-то 100 чанд харидагиш будам. Досрочный да, если ждать накам. Нигоҳ кунед бародаро, хайна 100,000 примерно ама $6.5 мета. Ина туғра ден $6.5. Мақсад 450 қариб 500 сумуш суми свет мешавад. Мада где-то 100 сум яса чанд сум не принципиально нестай да, мақсади сума нестай. Окупаемост чӣ медонед чанд қариб 2-3 сол мехалта. Барои ҳамон мақсади ман чие ки бародаро итарик майнинг чӣ дигаву дигаш барои Тоҷикистона беҳтаринае. Барои Тоҷикистон не ки бародаро нигоҳ кунед ғайри қонун дигаву дига движениётона накунед да. Мақсад агар ба шарте ки бигирен
мисол мо примерно ягон чизи мегирӣ 2,4 мисол як аппарата дар хонат мемонӣ дар Тоҷикистон. Ниё кунед бародарон, як аппарат мақсад примерно 200 агар бигирӣ, 200 не мегирӣ, 200 мегирӣ, 8 моҳ дастумаш мебарӣ, хеле 179 да нигоҳ мекунем боло антимайнер 19 Pro худра мегирем, бологиша 170 тона мегирӣ, 7 моҳ дар пулаш мебарӣ. Дар як рӯз 1000 сум тоза не 700 суми тоза меёрад. 700 суми присайтин 700 суми примерно чанд сум мешавад. Мисол шумо агар аями аппарат мисол дута бигиред, примерно медонед чия мешавад гирифта 600 аму сум дани. Агар мо расматривать кунем, ё кунем бародаро, 600 ина 600-ра нигоҳ мекунем, 600 азура, ина 600 азура не ина мешавад ҷуро и беҳад да худаш систай окупаемост шиқинай. Так примерно 500 10 моҳа, 10 моҳа нигоҳ кунем, 10-12 моҳ 350 не якта аппарат қазӣ, не якта аппарат намешавад, якта аппарат систай. Ина хай ами сета мегирӣ 200-ага, сета 200-ага мегирим, примерно 600 мешавад. Ина 600 мешавад, инами 179 азура ику, хай 200 азур примерно мегиремаш. Сета ами бимонӣ 3000 меояд, 3300 900 сум суми свет, 2400 тоза рӯз жуда, 2400 примерно 260 сомон рӯз жуда меояд. Бас айне ки бародаро ача фаромӯш накунед ки суми свет бояд нам барад, суми света вовремя битен, налог палог агар битед 200 сомон мемонад. 200 сомон рӯз жуда просто бизнес да 600 000 рублей. Так что бародаро, обязательно канала подписаться кунед. Мо уже 1000 одам шудем. Ина бародаро қати дар телеграм канал росига ма чанд қабат набудам, барои мо обязательно подписаться кунед. Насиб бошад рӯза да як видеои тенҷ мекунам, чӣ криптовалютаро харидан дар кӯ уже айнаш омаге, обязательно 200-300 доллар мепартом, баъд уже конкретно криптовалюта мехарем бародаро. И просто видео барои майнинг буд, пассивный доход. Мисол агар дар 1 миллион бихари 5 та аппарат 500 сум 600 сум рӯз жуда меёрад. Барои мо обязательно чӯкан дар кор бародаро, подписаться кунем обязательно. Дар як группа мисол чӣ криптовалютаро бихарем, чӣ вариантҳо ҳастанд, чӣ новости ҳастанд, иншоалло мепартоем. Оз группа да одам камай. Як бор дига мегумтон ки бародаро, агар ба шарти ки шумо дар 1 миллион ҳуи кунед бизнеса, дар 1 миллион ҳуи кунӣ аямиё примерно мумкин 6 та бев, ин нархи средняда 180 та. Агар ба шарти ки мисол 160 заказ кунӣ, 160 заказ кунӣ, мисол 6 та аппарат мешавад 6500 рублей, примерно ба суми тоҷикӣ 6500 агар суми свет бити мисол 1,5 қариб 2000 суми свет мешавад, 2000 суми свет 4500 сомон рӯз жуда мешавад бародаро. Обязательно чекам 500 сомон рӯз жуда. Инам тари аппаратай бароям бародаро, ё воднян барои Тоҷикистон ба дар назари ман беҳтарина, барои ки температураи Тоҷикистон камтар бозӣ мекунад. Ина заказ мекунӣ меёранад, предоплата 50%, не ки бародаро буковӣ меёвӣ, аниқ буковӣ арзонтар меёвӣ. Бароям бародаро обязательно одамое ки майнинг мегӯянд аппарат даст Тоҷикистон по-любому одамое ҳастанд ки баҷоӣ доранд, доход от 1000 рублей в день.
1100 ман примерно ҳисоб кардам. 1100 агар ба шарти ки битоина дар як моҳ чанд сум мешавад бародаро? Дар як моҳ агар 5000 рӯза 150,000 мисли обши 167,000 170,000 меояд суми свет агар ба шарти ки 30,000 ша битӣ 40,000 ша агар битӣ суми свет 120 мемонад 130 мемонад 130 қариб 15,000 сомон мешавад. Бизнес да 1 миллион мекунӣ 1 миллион дар дан момент 100 чанд ҳазор сомон мешавад. 120,000 сомон. Мисол 120,000 сомон мегирӣ ҳамин аппаратура. Рӯзашуда мисол моҳашуда уже мисол 13,000 сомон меёрад 13-14,000 сомон меёрад. Мисол дар течени 7 моҳ 8 моҳ сума кор намебарад, нол мешавад. Бародаро обязательно подписаться кунед, худо нигаҳбонтон бошад, худтон эҳтиёт кунед. Обязательно дар группа подписаться кунед, класса биҷиқед, дар канала подписаться кунед бародаро.